Салом алейкум бародаро, ба ҳама касое ки ҳамин видеоро тамошо доранд хуш омадем ба канали установка TJ. Шумо дидесем платформаи Олимтрейда и биржаи ҷаҳонияй. Инҷа метавонӣ ставка кунӣ, сделка кунӣ, сум бибарӣ ёки сум бой бутӣ. Ҳозир ман 10,000 сум мезгаронам, 2000 бонус метавам, мешавад 12,000. ҳамин 12,000 ҳозир ман кӯшиш мекунам 2,000 ё 3,000 бизанем. Мебинем чӣ хел мешавад. Загрузка кесаёи сум мезгара. Сумаи карта мезгаронӣ. Картаи Сбербанкай. Сум гузашт 12,000 гузашт, ман 10,000 гузаронам, 2,000 бонус дод. Якум сделкара 500 рубл мемонад. 2 минут 500 рубл поён. Мерем тамошо мекунем бародаро. Ман аз сделкара поёни баъд мондум, камтар саросимаашни бояд ждат мекунам, айнам точкаи боло мемондум, на хата кардам, айнам точка меқадем, агар плюс мешидем. Якум сделкаи мо минус шид, дем сделкара 1250 рубл мемонем. 2.5 баробар, яъне ки ман зиёд мекунам сделкара. ҳозир дем сделкара 4 минут боло мемонем бародаро. Айнам точка. Барои чӣ бародаро ман 2.5 баробар зиёд мекунам? Барое ки ин хел стратегияи комеда интересна боша, комментарияда бинависен, дар ҳамин тема бо ма видео мекунем насиб боша. 2.5 баробар зиёд мекунӣ, яъне ки агар дем ставка бидроя, якум ставкара мепӯшона, бо болоиш прибл меора, яъне ки сум бо кор мекунем камтари дигар. Барои ҳамин ман 2.5 баробар зиёд мекунам. Агар демш надроя, бо 2.5 баробар дигар зиёд мекунам. Агар бидроя, бо якум ставка мерам, якум сделка мерам. хела боло рафт, иншолло ки медарояд. ҳозир дем сделкаи мо бидроя, бо якум сделка мерам, ай 500 рубл мерем. нигоҳ кунем бародаро, барои чӣ ман ҳамин точка даромам. 2 бор пафтарӣ чидаям. Ай дем борш даромадем. 30 секунди дига мондай. Сделкаи мо медароя, плюс шидем. қариб 600 сум баридем, 600 рубл баридем. сеюм сделкада мерем, 500 рубл, 1 минут боло мондем. тем сделкара тайёр мекунем. нигоҳ кунем бародаро. 2 бор 3 бор пафтарҷа, 2 борш хушу даромад дар 1 минута. 3 борш афсӯс ки на даромад. Мо минус шидем. 2.5 баробар сума зиёд кардем, мерем дем сделкада. нигоҳ кунем бародаро, вақте ман бози бояд боло бимонам, точкаи поёни поёна меқапем. Вақте ки боло мондем, агар поён мондем, точкаи болоро меқапем. ҳозир мо точкаи поёна меқапем ки боло бимонем. ждат мекунем, саросима намешем бародаро. во поён омад. 2 минут боло мемонем. тамошо мекунем чӣ гап мешавад. бародаро, дар канал подписатсия кунед, лайк монед. чӣ фикри доред, чизе нофаҳмо, чизе интересное дар комментария бинависен. ман комментариҳоро мехонам, ҳаматона ҷавоб метавам ёки дар ҳамон тема видео мекунам. так, дем сделкаи мо минус дарафтесай, поёни бад рафт. неки ринкай бардорира фаҳмида намешавад, любой секунда метавона ки плюсш куна ёки минусш куна. тамошо мекунем. дем сделкаи мо минус шид, 3 сделкара 3 точкара мековем. нигоҳ кунем бародаро.
сеюм здиркаи мо бо боло меқапем. точкаи нас поёнтарро меқапем. опа инҷо меқапем. нигоҳ мо ай поён қадум бур болода мондаш. хеле ҳолатҳо мешава. ин ҳолатҳода фақат асабӣ ношида ждат мекунем. инҷо бояд мо ждат мекардем неки боз саросима шудем бо плюс бур болода мондаш. чӣ гап не. мо дорем чорум стрелка дорем. чорум стрелкаи мо ҳама сумай бояд мо ҳама сума монем барое ки сумаи бойдагира бигардонем бигирем. плюс бояд мо инҷа сум кор кунем. охирон стрелкаи бародароз ягон точкаи нағз мекунем. саросима намешем. главни инҷа саросима намешем. саросима шуди рейнакай ҳар секунд боло поён парида рафтесай сарат то мехӯрам мемони як тарафи дига минус мешава мерава. конда интерес набоша ки чӣ хел ира мефаҳмӣ. ира фаҳмида намешава бародар. ира фақат опыт мегирӣ. тамошо мекунӣ 6 моҳ 1 сол тамошо мекунӣ бозӣ мекунӣ опыт мегирӣ. аймон опыти худат истифода мебарӣ. ин ҳамин ҷози нигоҳ ман инҷаро дидам. нигоҳ ки бараки боло рафтеса. ҳозир мо боло меқапем мумкина даши бо боло баравад. 1 2 3 сеюм бор шай сеюм точка шай ки мия ҳами хат бо боло меравад. нигоҳ саросима намешем ждат мекунем. чанд қа поён биё ай поён меқапем. линии сирхи поёнда кашидам. ҳозир ба амро бираса ҳамҷа медароем. 3 минут боло медароем. иншоалло ки ҳамин медароя. охирон стрелкамонай охирон сумай саросима намешем. ман ҳомад поён бо точкаи наз айнам точка медароем. нигоҳ ждат кардем бародаро. точкаи поёна қапидем. нигоҳ бо поён омад. ҳамқа мо ждат кардем бо поёнтар омад. баъд ҳамин резки скачокҳо доим бо боло ё поён меравад. боз тамошо мекунем бародаро. моро вақт мо қариб 2 минута 1 минутай тамошо мекунем. Всё отлично. иншоалло ки медароя. чорум зеркаи мо наконец-то медароя. як плюс мекунем. нигоҳ раз 2 3 сеюм ждат чанд қа поён омад баъд гаш рафт. мо да бо 350 рубл дига дар кора барои 3000 шидан як ставкаи дига 500 рубл мемонем. нигоҳ бо аякам сделка мегардем. бо ай 500 мегардем. яктаи дига мемонем 3000 кунем. видеои мо где-то 2 соат кашида. 2 соат ман мисол исуси кофтам шуридам точка кофтам. неки обшам 10-15 минут бозӣ кардам накардам сделка кардам. дар байни 10-15 минут 3000 задан хеле хубай. 2 соат ҳам бошад 2 соата 3000 кор кардам дар ҷой нишаста.
интерес нашид ҳами тема ҳоми мехоҳам ида бозӣ куна мехоҳам хеле сум бубра бародар саросима наша ҳама сума кор кардан наметонӣ иҷа бояд то опыт дошта бошӣ ками кам 6 моҳ 1 сол бояд то опыт дошта бошӣ ки бифаҳмӣ ки чӣ гапаям иҷа дарав надароем бародаро сум намонен бой метен сумтона барое ки опыт надорен сумтона бой метен барои ҳамин ҳамиҷа ҳастай учоб нист чортаи нозима даромадам ҳамиҷа метавонӣ ки обучаться кунӣ чанд қари метавонӣ 10,000 мета 10,000 бой додӣ бо метад ҳамон қадр метавонӣ таргават кунӣ то ёд гирифтан та кай дидӣ ки уже то плюс кесай ҳамон сума мақсад зиёд кесай кай ҳамон қадр дидӣ ки сума зиёд шидесай ҳар рӯз кам не зиёд шидесай ҳамон вақта баъд метавонӣ ягон сум бимонӣ хта бисанҷӣ агар хеле дарав надароем бародаро сум намонен иҷа лотарея нестай казино нестай иҷа фақат опыт дар корай тамом фақат опыт дар корай дигар ягон чи иҷа дар кор нестай бародаро фикротон дар комментария бинависен дар кадом тема бо дальше мехоҳем видеоро бинен бигӯен ки видеои дигари чӣ хел шава комментариятон ман ҳамаша мехонам дар ҳамон тема бо видео мекунем